парванда вобаста ба шиканҷа дар ин муддат аз ҷониби судбоқ баррасӣ карда шуд. Марамад. Як парвандаи ҷиноятӣ? Як парвандаи ҷиноятӣ нисбати кӣ? нисбати Шамсиддинов Шӯҳрат ба ҳукми суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд аз 29 январи соли 2019 ваколатдори оперативии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд, собиқ ваколатдори оперативии шӯъбаи кортикови ҷиноятӣ, раёсати назорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯбааш подполковники милитсия бо моддаи 143 прим қисми 3 банди 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои шиканҷа ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 13 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян дар назорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муддати 3 сол бо адо намудани ҷазо дар колонияи ислоҳии дорои низомаш сахт